салом дӯстони азизам, тарзи таҳияи нушобаи олу барои зимистон. Ин дастур ҳам айнан мисли дастури нушобаи олу болу ҳаст, ки бо он шумо ошно ҳастед. хуб мисли ҳамеша сараввал сарпӯшакҳоро 5 дақиқа дар об меҷӯшонем, банкуҳоро 10 дақиқагӣ дар буғ нигоҳ медорем, меваҳоро шуста мехушконем ва чун ҳама маҳсулотамон тайёр ки шуд, обро мегузорем ки биҷӯшад. Ба зарфҳо олӯи шуста ва хушконидашударо мерезем то нисфи банкуҳо, ҳамон гуна ки дар навор мебинед, ва мегузорем ки об ба ҷӯш биёяд. Ва ба ҳар як зарфи 2 литра 2 паймона шакар меандозем. Масалан, агар 3 литра бошад 3 паймона. Барои ҳамин ҳамаи шакарҳоро ки андохтем, ҳамаи корамонро тайёр мекунем ва мунтазир мешавем ки об биҷӯшад. Зеро об ҳатман бояд ана ҳамин ҳолат бошад, яъне ҷӯшида истода бошад. Ва аз ана ҳамин оби ҷӯшида истода ба банкҳо мерезем, бо шишабанд сарпӯшонашро маҳкам мекунем ва аллакай хуб маҳкам шудан онҳоро каме соиш медиҳем то шакар хуб ҳал шавад ва баъди ҳал шудани шакар онҳоро сарозер мекунем банкҳоро ва гарм печонида 2 шабона рӯз нигоҳ медорем. хуб дӯстони азизам, боз як захираи дигар барои зимистон омода шудааст. умедворам ки ин дастур барои шумо писанд омад. ҳатман омода кунед ва барои зимистон аз ҳозир амбори худро пур кунед. То дидор дӯстони азизам.